қарор аст дар наздиктарин муҳлат бинои театри лухтаки афсона вайрон карда шавад. Дар баробари театри лухтак дар биное ки қарор аст тахриб кунанд боз 4 идораи дигар ҷой гиранд. Дар биное ки кандаву дар ҷояш дигар сохтмон мешавад, идораҳои хатлон синамо, театри лухтак, маҷаллаи меҳровар ва шӯъбаи сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандии вилояти хатлон ҷой гиранд. Ҳамчунин кохи ватан низ тахриб карда мешавад. Хайрулло Давлатов, роҳбари театри лухтаки афсона, ба пресатиҷӣ гуфт ки ҳунармандони театри моро дар хонаи театри мусиқӣ мазҳакавии шаҳри Бохтар ба номи Атто Муҳаммаҷонов ҷой кардаанд. Таххонае ки моро ҷой кардаанд барои театр нест, танҳо як маҷлисгоҳ дораду халос. Театре ки ҳоло тахриб мешавад давраи шӯравӣ бунёд шудааст ва ба талаботи театрӣ ҷавобгӯ аст, вале ваъда карданд ки кӯч бастани мо ба таххонаи театр муваққатӣ аст. Дар сурати пайдо шудани имконият бароямон ҷои муносибтаре пайдо мекунанд. Аз шӯъбаи меъмурӣ ва шаҳрсозии шаҳри Бохтар ба пресатиҷӣ гуфтанд ки дар ҷои бинои театр хонаи баландошёна месозанд. Ин тарҳ мувофиқи нақшаи генералии шаҳри Бохтар амалӣ мешавад. Дар ҷои театр бинои баландошёна бунёд мешавад. Барои сохтмони биноҳои баландошёна мавзеи биноҳое ки тахриб мешаванд ба соҳибкорон дода шудааст. Дар 3 сол сохтмонҳо бояд ба охир расанд. Дар ҷои кохи ватан 2 бинои баландошёна ва дар байни биноҳо 1 кохи замонавию муосир бунёд карда мешавад. Аз мақомоти маҳаллии шаҳри Бохтар гуфтанд ки дар масъалаи ҷоббаҷо кардани кормандони ташкилотҳое ки аллакай бинои маъмурии онҳо тахриб мешавад, мо чизе гуфта наметавонем. Идораҳои вилоятиянд ва бояд идораи амволи вилоят барояшон бино пайдо кунад.